салом бинандагони Хабар Тиҷи, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. Дар бонкҳои Тоҷикистон издиҳоми калоне ба вуҷуд омадааст, ки нигаронкунанда мебошад. Дар назди дарҳои онҳо навбатпоии муштариён барои гирифтани маблағе, ки аз ёру пайвандонашон аз хориҷ, махсус аз Русия фиростонданд, нигаронкунанда ба назар мерасад. Тоҷикистон ба системаи нави интиқоли маблағ аз хориҷи кишвар гузашт. Акнун ҳамаи интиқолҳо ба воситаи марказии процессингии Бонки Миллӣ сурат мегиранд, ки ин барои баланд бардоштани сатҳи интиқоли шаффоф ва кам кардани хатар мебошад. Аввал интиқолро бевосита аз БМТ буданд. Навгониҳо аз 3 декабр амалӣ шуданд. ин дар ҳолест, ки операторҳои системаҳои интиқолии маблағ барои бастани созишнома бо БМТ мулоқот намуданд. Системаи пулии интиқолии Русия бо Тоҷикистон гуфтушунид анҷом дода 6 моҳи дигар вақт пурсиданд. Аммо системаҳои интиқолӣ барои муҳоҷирон муҳим ба механизми нави БМТ напайвастанд, ки дар Тоҷикистон мушкилоти гирифтани пулҳои фиристодашуда ба миён омад. Мардум пулҳоре, ки аз Русия фиристода шуданд, наметавонанд гиранд. Дар бонкҳо издиҳом ва вуҷуд омадааст, ки ба воситаи системаи интиқоли пул бе доштани суратҳисоб дар Тоҷикистон қариб 90% пулҳо аз Русия ба кишвар меоянд. дар соли гузашта ҳаҷми интиқоли пул 2,55 млн ташкил карда буд. Интиқоли маблағ аз Русия ба Тоҷикистон баъди Ӯзбекистон дар ҷойи дуюм қарор дорад. ин буд видеои имрӯзаи мо. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред дар бораи ин ҳамаи ин? Дар комментария ҳатман нависед.